салому дуруд бепоёни мо нисори шумо бодо ҳаводорони телевизиони Тоҷикистон. барномаи навбатии ҳоло ки ман ҷавонам аст рӯи экранҳои шумо. ногуфта намонад ки чеҳраи барномаи мо тарроҳи ҷавон ва муваффақ аст, зеро бо дастони нозуку пуреҷозаш риштаи сӯзан ба даст гирифта бо диди шарқиёна аз матоъҳои миллӣ куртаҳои зебою шина медӯзад. Дилноза Каримова донишҷӯи курси дуюми донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон мебошад. Ӯ бо малакаю маҳорати болояш дар ин роҳи эҷод муваффақ аст. яке аз донишҷӯёни беҳтарини мо мебошад ки ҳамчун тароҳи ҷавон, ҳамчун тароҳи наврас қадамҳои нахустин худро ба ҳамин соҳа гузошта истодааст ва кӯшиш мекунад ки ҳамеша дар ҳама чорабиниҳои хоҳ дохили донишкада бошад, хоҳ байни донишкадавӣ бошад, худро ҳамчун як донишҷӯи фаъол нишон диҳад. бисёр ба ин ҳунар шавқ дорад. мо ҳамчун омӯзгорони донишкада кӯшиш менамоем ки тароҳони ҷавон дар ҷодаи интихобкардаи худ муваффақ бошанд. касби тароҳиро бо машварати падараш интихоб карда, имрӯз ба духтани куртаҳои милливу аврупоӣ машғул аст. аслан ман тамоман дар фикри тароҳ шудан ҳам набудам. Ин пешниҳодро ба ман падарам кард ва ман бисёр розӣ ҳастам ва миннатдорам аз падари хеш ки мас ҳамин касбро барои ман интихоб кардааст. ин бениҳоят хуб шуд ки Дилноза дар оилаи мо тароҳ шуд, чунки ҳангоми либос ба бар намудани хонавода чӣ падар, чӣ модар, чӣ хоҳарон бошад, вай ҳамавақт ба мо кӯмак мерасонад. барои таҳияи коллексияи либосҳои худ ӯ бо устодон ҳамкасбонаш машварат менамояд. ҳар як коллексия ки Дилноза пешниҳод менамояд, аз мо ва аз дӯстон машварат мегирад. оянда мо аз Дилноза умедҳои калон дорем ки ӯ ҳамчун тарроҳ ба қуллаҳои баландтарин мерасад. Дилноза бо дили гарм ва салиқаи зебои офарӣ дар назди мошинаи дарзӯзӣ мешинад ва ба духтани шиму костюм, хилатҳои занонаю мардона машғул мешавад. ҳамчун тарроҳи ҷавон кӯшиш мекунад ки ба василаи ҳунараш ба дигарон кӯмак карда бошад. пироҳанҳое ки ман омода менамоям, аввалан мехоҳам ки писанди мардум ояд ва мардум онро хуб қабул намояд. ману Дилноза як ихтисосро интихоб намудаем ва ҳарду тарроҳи пешқадам ҳоло ҳастем. дар байни мо рақобат тамоман вуҷуд надорад. мо ҳамеша хайрхоҳи якдигарем. ӯ коллексияи худро бо хости дили худ бо духти худ пешниҳод менамояд ва ман бошам бо духти махсуси худам пешниҳод менамоям. Дилноза дар муддати 2 соли таҳсил маҳорати худро нишон дода, 3 коллексияи либосҳои занона, духти аврупоиро дар шакли миллӣ омода кардааст. ман 3 коллексия пешниҳод намудам ва коллексия якум ман аз 5 пироҳан иборат мебошад ки дар он нақши попурӣ истифода бурда шудааст ки нақши миллии мо аст ва коллексияи дуюм ман аз 10 пироҳан иборат аст, дар он ҳам нақши попурӣ истифода шудааст. коллексияи сеюминам бошад аз матои атлас, яъне матои миллии тоҷикӣ омода шудааст. бештар дар духтани коллексияҳояш ман бисёртар кӯмак менамоям. дӯсти наздикаш гӯем дар оила аз мобайни духтарҳо ман ҳастам. бештар мо бо ҳам маслиҳат мекунем ва барои дар харидани матоъҳо низ бо ҳам якҷоя меравем ва ман на танҳо хоҳар, дӯсти наздикаш, инчунин дар баровардани коллексияҳо дар чорабиниҳо низ ман ҳамчун намоишгари либосҳои онҳо иштирок менамоям ва дар ҳама ҷода ба ӯ кӯмак мерасонам. Каримова Дилноза бо унвони армоғони баҳорӣ барамад пешбоз мегирем онҳоро. имрӯз коллексияи ҷадиди худро дар саҳни донишкада пешниҳоди ҳозирин, устодон ва меҳмононе ки аз Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд менамояд. барои таҳия намудани ин коллексияаш ӯ тамоми қувваи кории худро сарф кардааст. як лаҳзаи хотирмоне ҳаст ки ҳеҷ гоҳ аз ёди ман намеравад ва
чунки ман дар 2 шабона рӯз бо ҳамроҳи хоҳарам ва апам 15 пироҳан омода намудем ва ин заҳмати ман бенатиҷа намонд. Ман он коллексияи худро пешниҳод намудам ва соҳиби ҷои намоён ва соҳиби диплом гардидам. аллакай ки курси 2-ро хатм кардестам ва ё пурра дарсҳои онҳо дар сояи нами тароҳӣ мегузарад. Чорабинӣ дар ягон ҷо яъне ки даракас нест. Муаллимаҷон, ман коллексияма тайёр кардестам, чӣ қадар ба як шавқу ба як ҳаяҷону ба як эҳсосот ба ҳамин духт ба ҳамин тарҳи худ дода мешавад ки пурра муаллима ман ҳамин рӯзои якшанбе ҳам бошад ман омада кор мекунам ки ман коллексия дорам, бояд коллексияам тезтар буд шавад, ба намоиш гузорам ки аз дигарҳо қафо намонам. дар ҳар чорабиние ки дар донишкада ва берун аз он баргузор мегардад фаъолона иштирок мекунанд. дар чорабинии имрӯзаи донишкада низ бо пешниҳоди коллексияи баҳории худ соҳиби диплом ва мукофоти пулӣ гардид. бо ҳамроҳи Дилноза дар чорабиниҳо ё ин ки дар маҳфилҳо коллексияҳои худро пешниҳод менамоем. Мо ду кас ҳамеша ҳаяҷонзада пеш аз баромадан. Вақте ки дар донишкадаи мо ҷашни Наврӯзро ҷашн гирифтем, мо ба ҳама дипломҳо тақдим намудан, мукофотҳо додан, вале ба ман Дилноза надодан. Дар аввал мо ду кас ҳаяҷонзада шудем, гуфтем ба мо намедиҳанд, моро табрик намекунанд, вале дар охир ҳардуямонро бо ҷои аввал бо ҷои намоён дипломи олӣ додам. Дилноза Каримова коллексияи беҳтарин худро пешниҳод намуд ва соҳиби яъне мукофоти аввалини донишкада гардид ки ин беҳтарин дастоварди донишҷӯ мебошад. бениҳоят коллексияи хуб буд. Аз нигоҳи ман Дилноза метавонад ки дар оянда худро ҳамчун тароҳи беҳтарин нишон диҳад, яъне ки қадамҳояшро боз ҳам устувортар гардонад. дилноза дар роҳи эҷод кӯшиш мекунад ки аз ҳамкасбонаш пешсаф бошад ва либосҳои оддӣ, шинаму зебо медозад ва духти ӯ ба дигарон, устодону ҳамкасбон писанд меояд. коллексияҳое ки Дилноза бону дар ҷашни наврӯзӣ баровард бисёр ба ман маъқул шуд, писанд омад. Бештар либосҳои духтаи он касро мо ба бар мекунем ва бисёр шинам ҳаст. Я студентка первого курса. ман дар курси якуми донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайн таҳсил мекунам. бо Дилноза ҳамкорӣ дорам. ҳамчун модел либосҳои ӯро ба бар менамоям. духти Дилноза барои ман хеле писанд аст ва ҳар гоҳе ки ман либосҳои ӯро ба бар мекунам, орзу менамоям ки ҳамчун ӯ як тарроҳи хеле муваффақ шавам. Хотела бы стать как она. бо дигар донишҷӯён ҳамкорӣ дорад. аз онҳо дар духтани либосҳои ҷадиди худ маслиҳат мепурсад. дар аввал Дилноза бону аз уҳдаи ин намебаромад, омада аз ман маслиҳат мепурсид, ҳозир бошад он кас аз ман ҳам навстар духта метавонад. дилноза дар муддати хеле кӯтоҳ вижагиҳои ҳунари тароҳиро аз устодони болаёқати донишкада омӯхту андӯхту аз бар кард. ӯ мегӯяд тароҳ пеш аз ҳама бояд рассоми хуб бошад. албатта ки барои тароҳи хуб будан пеш аз ҳама бояд рассоми хуб буд ва чунки ҳар як либосе ки омода мекунӣ, аввал бояд нақши онро рӯи коғаз тартиб диҳӣ ва баъдан онро тарҳрезӣ намоӣ. ва ман аввал матоъро худам интихоб мекунам, бо ҳамроҳи хоҳарам нақши онро мекашем ва вақте ки инро омода намудам, пеш аз ҳама ба падарам нишон медиҳам. тароҳи чирадасти мо анъанаҳои хуби ороиширо ба мерос гирифта, дар офаридани нақшу нигор ба туфайли завқу маҳорат ва тахайюли худ нақшҳои наву замонавиро эҷод кардааст, ки бинанда бо дидани ин гуна зебоиҳо ба худ як ҷаҳони дигареро кашф месозад. ман ягон тароҳро пайравӣ намекунам ва мехоҳам ки ҳар як пироҳани ман дарзу духти махсуси худро дошта бошад. бигаштан ҳисси баланди зебои офарӣ бояд дошт. ин ҳама дар қалби Дилноза ҷой дорад. дар соли ҷавонон Дилноза нақша дорад, то ки боз ҳам як коллексияи ҷадиди махсус барои ҷавонон омода намояд. мо дар соли оянд нақша дорем бо апам Дилноза, яке аз ҳамин коллексияҳои беҳтарин ки ғайриоддӣ бошад. мо мехоҳем пешкаш намоем ва аллакай тайёрӣ дида истодаем. мо оне ки саю талош ва шавқу завқи беандоза ба ини он ҳунар дорад, метавонад соҳиб касб гардад. умедвор ҳастем ки
дилноза ҳам дар оянда ҳамчун тароҳи беҳтарин ба халқу ватани худ хизмат мекунад. дилноза бо пурбардорӣ ва барнодилӣ ба ҳеҷ гуна душворӣ нигоҳ накарда ҳунари тарроҳиро аз худ кард ва ҳар лаҳзаи ҳаёташро баҳри касби пуршарафи худ дариғ надошта меҳнат мекунад. илова бар ин пешаи дурусту пурмаҳсул ва ҳунари воло чун давлати поянда ва чашмаи зоянда ба кас танҳо ва танҳо давлат, хушбахтӣ ва ободиву нур меорад.